сангро ба руд партоед. шумо ҳатто пайхас карда наметавонед ки он чӣ тавр ба об меафтад. дар беҳтарин ҳолат рӯи об чинҳои сабук намудор мегардаду халос. шояд шалапоси суст қариб бо ҷараёни оби равон хомӯш шуда шунида шавад ва тамом. сангро ба ҳафз бояд партофт. натиҷа хеле назаррас хоҳад буд. сукунати оби истода вайрон мешавад ва аз он ҷое ки санг меафтад мавҷҳо равон гашта чин тамоми паҳнои оинасони обро мепӯшонад. мавҷҳо ба соил расида зуд ором намегиранд. агар санг ба руд партофта шавад, пас руд бо маҷрои ноороми равони хеш ҳатто ба он аҳамият намедиҳад. лек санг ба ҳафз партофта шавад, пас ҳаргиз чун пешина нахоҳад буд. тамоми ҳаёти 40-солаи Элла Рубинштейн чун ҳафзи ором маҳсуб меёфт. пешгӯиҳо иборат аз ҳар гуна одатҳо, талаботи хурди ҳаррӯза ва қонеъсозии онҳо. мумкин аст барои баъзе афрод ин ҳол аламовар, дилгиркунанда бошад, аммо барояш ин тарзи ҳаёт ҳаргиз дилбазан набуд. муддати 20 соли охир тамоми майлу хоҳиши ӯ масъалаҳои гуногун ба ҳалли онҳо, ҳатто дугонаҳо, хоҳу нохоҳ чун ба вазъи зани шавҳардор вобаста гардида буд. шавҳараш Дэвид, духтури дандони комгор, бисёр заҳмат кашида пули хуб ҳам меёфт. хонум Рубинштейн хуб дарк мекард ки эҳсоси онҳоро бо ҳам пайваста натиҷаи шавқу рағбати беақлонае нест ва доимо худро тасаллӣ мебахшид ки пас аз солҳои бешумори ҳамзистӣ аз ин бештар чизеро интизор шудан нашояд. ҳамин тавр на ба майлу рағбат, балки ба чизҳои бештар муҳим, ҳамдигарфаҳмӣ, дилбастагӣ, имкони бахшиш пойдор аст, оиладорӣ. дар муқоиса нисбати ин ҳама муҳаббат ба зинаи дуюм мефарояд. майлу рағбат танҳо дар кинофилм ва асарҳои бадеӣ хуб аст. дар рӯйхати аввали бартариятнокии Элла ҷойи аввалро фарзандон, донишҷӯи дилрабои коллеҷ Дженет, наврасони дугоник Орли ва Аве мегирифтанд. ҳамчунин дар оила сагчаи 12-сола Спирити зарин мезист, ки солҳои тӯлонӣ ошнои шӯхи Элла маҳсуб меёфту ҳар субҳ ҳамроҳ сайру гашт мекарданд. акнун Спирит пири фартуд, тамоман кар ва қариб кур шуда буд. ҳаёташ ба поён мерасид. лек Элла мекӯшид дар ин хусус ҳаргиз фикр накунад. Рубинштейнҳо дар Норктемптон, штати Массачусетс, дар манзили басо калоне бо усули давраи ҳукмронии малика Виктория бунёдшуда зист доштанд. манзил каме таъмирталаб бошад ҳам ба ҳар ҳол хеле зебо метофт. 5 ҳуҷраи хоб, 3 хонаи обозӣ, тирезаҳои калон, 3 сарой барои нақлиёт, аз ҳама муҳим ташти калон барои обозӣ дар боғ. Рубинштейнҳо ҳаёти худ, нақлиёт, нафақа, маблағҳои бонкӣ, ғайр манзили зисте ки истиқомат доштанд, иловатан манзили пуршукӯҳ дар Бостон ва қароргоҳро дар ҷазираи Родос суғурта карда буданд. ҳамаи ин ба Эллаю Дэвид осон даст надода буд. манзили васеъ бо мебел басо хушсалиқа ҷиҳозонида шуда барои оилаи калон бо пирогҳои хушбӯю хонагӣ шояд ба баъзе чун амали маъмулӣ намояд, лек ба худи Рубинштейнҳо ҳамаи ин чунин наметофт. ҳамаи ин барояшон рамзи ҳаёти таби дил маҳсуб меёфт. оиладории хешро дар тасаввуроти ҷудогона нисбати зисти якҷоя ташкил намуда ба хоҳишҳояшон ҳарчанд нопурра бошад ҳам расида буданд. дар охирин рӯзҳои Валентин, ки миёни мардуми насоро рӯзҳои ошиқон шумурда мешавад, Дэвид ба Элла шилшилаи ёқутӣ дар шакли дил бо варақаи тӯҳфа намуд. дар варақа навишта шуда буд: ба бонуи фаттони ман Элла, бо хислати ҳамида, дили бекарон ва сабри ҷамил. ташаккур, зеро тавре ҳастам маро қабул дорӣ.
ташаккур барояд ки ҳамсарам ҳастӣ. Дэвиди ту. Элла ба Дэвид қоил нашуда хачаро чун тазия қироат намуд. вақте ки фаҳмидам ана ҳамин тавр дар бораам менависанд, меандешид ӯ. лек агар каме бо виҷдон мебуданд, боз чанд ҷумлаи дигар илова мекарданд. Элла ҳаёти худро дар атрофи ҳамсару фарзандон бунёд кард. аз ин хотир имкони дар танҳоӣ зистанро аз даст дод. вай аз зумраи нафароне набуд ки муқобили маҷро шино кунад. ҳатто ивази нави қавҳа барояш қариб амали қаҳрамонӣ маҳсуб меёфт. ва касе ҳатто худи Элла сарфам нарафт ки охири соли 2008 баъди 20 соли ҳамзистӣ барои ҷудошавӣ ариза навиштааст. сабаб муҳаббат буд. онҳо дар шаҳрҳои гуногун мезистанд, ҳатто дар қитъаҳои гуногун. онҳоро на танҳо масофа ҷудо мекард, балки худи онҳо ҳархела буданд, чун рӯзу шаб. ақидаи ҳаётии онҳо то ҳадде хилофи ҳам буд ки на танҳо дӯст доштанд, ҳатто тоқати якдигар доштанашон ба гумон менамуд. лек чизе ки мебоист рух диҳад, рӯй дод. ва чунон тез сурат гирифт ки Элла ҳатто имкон наёфт худро аз рӯйдодҳои сарзада дифоъ созад. албатта агар имкони худро аз муҳаббат ҳифз намудан медошт. муҳаббат айнан ба қалби Элла зада даромад. якбора густохона, чун санге аз куҷои номаълум ба ҳафзи беҳаракати ҳаёти ӯ афтида. Элла 17 майи соли 2008 Нортгемптон. дар яке аз рӯзҳои баҳории офтобӣ пушти тирезаи ошхона паррандаҳо нағмасароӣ доштанд. баъдан Элла ҷузъиёти ҳодисаи рухдодаро хаёлан ба ҳам мепайваст. тарзе ки дар охир он барояш на хотирае шуда монд, балки ҳис мекард ҳамаи ин гӯё идома дорад. аз рӯзи якшанбе ва наҳории тӯлкашида шод гашта аҳли оила паси миз нишаста буданд. шавҳар ба табақча почаки бирёни мурғро ниҳод. ави бо корчаю чангак бозӣ дошт. хоҳари дугоникаш орли бошад ҳар луқмаро ҳисоб дошт, то ин ки парҳез дар як рӯз 650 калорияро вайрон насозад. Дженет, донишҷӯи курси аввали коллеҷи Маунт Холиоки, на чандон дур воқеъ ба нон панири маскагӣ молида гӯё побанди фикрҳои хиш буд. паҳлӯяш холаи Эстер менишаст ки ба аёдат омада ва мехост хишовандонашро бо торти мармарии маъруф зиёфат диҳад. пас барои наҳорӣ ҳамроҳи аҳли оила монда буд. Элла имрӯз ба ғоят кори зиёд дошт, лек сай намекард то аз ҷой бархезад. вақтҳои охир кам ҳолат рух медод ки ана ҳамин тавр якҷоя бо аҳли оила нишаст ва Элла меҳисобид ки набояд чунин имкони хуби ба ифоқа овардани оиларо аз даст дод. Эстер, хабари хушро Элла оё аллакай ба ту расонд? ғайри чашмдошт пурсид Дэвид. вай кори ба ғоят хубе ёфт. ҳарчанд Элла дараҷаи бакалавро аз рӯи адабиёти англисӣ соҳиб ва мутолиаро хеле дӯст дорад ҳам, пас аз хатми коллеҷ кораш чандон омад намекард. лозим меомад бо таҳрири мақолаҳои хурд барои маҷаллаҳои занона, ҳамкорӣ бо маҳфилҳои камшумори китоб ва гоҳо навиштани тақриз барои рӯзномаҳои маҳаллӣ қаноат намояд. ва тамом. замоне буд ки Элла орзу дошт мунаққиди маъруф шавад. баъдан лозим омад ба он чизе ки ҳаёт роҳи дигар барояш муҳайё намуд, қаноат намояд. ҳамин тавр фурӯ дар корҳои беҳисоби оиладорӣ модари ғамхор шуда монд. чун модари 3 фарзанд, ҳамсар, кадбону ва хуҷаини сагча як лаҳзаи оромӣ надошт. хушбахтона ба ӯ лозим намеомад ки барои як бурданон ҷон коҳонад. ҳарчанд дугонаҳояш аз коллеҷ чунин интихоби Элларо намепазируфтанд, вай бошад бо майли том ба рӯзгордорӣ часпида тақдирро шукр мекард ки ҳамроҳи шавҳараш чиҳоро ноил шуданд. иловатан вай ҳамоно чун мутолиачии рағбатнок монда буд. лекин якчанд сол пеш ҳаёти Элла дигаргун шудан гирифт. фарзандон ба воя расида,
аён буд ки ба ҳимояи доимии модар дигар эҳтиёҷ надоранд. чун пай бурд ки вақти холигӣ бисёр дорад, пас фикр кард беҳтараш коре ёбад. дэвид ҳамсарашро дастгирӣ намуд. дуруст ки ҳангоми гуфтугӯҳои бешумор дар ин мавзӯъ худи ӯ чандон сай надошт. таклифҳо низ чандон зиёд пешниҳод намегардид. ва ҳангоми ӯ барои суҳбат ҳозир мешуд, маълум мегардид ки корфармоёни воқеӣ ягон нафари нисбатан ҷавон ва кордидаро хоҳонанд. аз посухҳои пайвастаи манфӣ саргаранг ва каме ба ҳарос афтода, эла ҷустуҷӯро қатъ ва ин корро ба ҳоли худ ҳавола кард. ба ҳар ҳол моҳи майи соли 2008 то 2 ҳафта ба санаи 40-солагии хеш вай якбора дар оҷонсии адабӣ ки бинои марказии он дар шаҳри Бостон воқеъ буд, ҳозир шуда монд. ин ҷойро барои ӯ шавҳараш тариқи яке аз мизоҷонаш, шояд маъшуқҳояш пайдо кард. ягон чизи муҳим нест ки дар борааш ҳарф занем, нақл дошт эла ба холаи Эстер. ман танҳо барои як корманди адабӣ мутолиа мекунаму халос. ин ҳам бошад як рӯзи нопурра. ҳамо Дэвид саи эларо бобати наҳ задани кори худ қатъиян бартараф кард. не, ин оҷонсӣ хеле маъруф аст, исрор дошт ӯ ва сай мекард ҳамсарашро ба ҳаракат дарорад. чун дид ки аз ӯ нафе нест, пас худ фикрашро илова бахшид. мефаҳмӣ Эстер, ин кори хеле бонуфуз аст. ба дигар ёрдамчиҳо нигоҳ кунед, ҳамаашон аз беҳтарин коллеҷҳо омадаанд. эла онҷо ягонааст ки муддати тӯлонӣ дар хона нишаста буд. акнун вай низ мақоми сазоворро дорост. аҷиб, меандешид эла. наход шавҳараш ботинан худро барои соҳибмақом нашудани ӯ гунаҳкор шуморад? ё виҷдон барои хиёнаткорӣ азобаш медиҳад? ягон баёни дигар ба рӯҳбаландии аз ҳад зиёди шавҳар ба майнаи ӯ намеомад. инро ман густохӣ меномам. мо бо модари худ фахр дорем. бо табассум фикрашро ҷамъбаст намуд Дэвид. вай ба мақсадҳои хиш мерасад. ҳамеша чунин аст. бо як ҳаяҷон изҳор дошт холаи Эстер ки гӯё ногаҳон ҷиян якбора аз паси миз бархоста ба тамом наздиконашро тарк карда бошад. ҳама ҷониби Элла бо меҳр менигаристанд. ҳатто Ави барои эроди кинояомез ҷуръат надошт. Орли ҳам ғайр аз зоҳири худ ба андешаи ғутавар гашта буд. Элла ҳамаи инро баҳо дод. лек аҷиб ки якбора холигии беохиро эҳсос намуд. пеш ҳаргиз ин ҳолатро намедонист. вай бисёр мехост мавзӯи суҳбати паси мизро нафаре тағйир диҳад. Ҷенет, духтари калонии Элла, гӯё инро ҳис намуд ки ғайриинтизор ба суҳбат ҳамроҳ шуд. ман ҳам хабари хуш дорам. ҳама ҷонибаш нигаристанд. мо ҳамроҳи Скотт қарор додем ки оила барпо намоем, эълон дошт Ҷенет. ман медонам ки ҳаматон чӣ гуфтан мехоҳед, чунки мо ҳоло ҷавон, коллеҷро ҳанӯз хатм накардаем ва ғайраву ва ҳоказо. лекин шумо бояд фаҳмед, мо ҳарду ҳис кардем ки барои тағйирот дар ҳаёти худ омодаем. сукунати душвор паси мизи таомхӯрӣ вайдо гардид. самимияту меҳрубонии рӯҳбахш ки ҳамагонро фаро гирифта буд, якбора мисли буғ ҳамаро тарк кард. Орли ва Ави бо ҳайрат ба ҳам нигаристанд. холаи Эстер карах шуда истакони пур аз шарбати себро дар даст мефушурд. Дэвид гӯё якбора иштиҳояшро гум карда бошад, чангакро яктарафа гузошт. чашмони мешии дурахшонашро тавре нимпӯш кард ки дар кунҷи онҳо чинҳои чуқури пурханда пайдо шуда ба Ҷенет бо диққат дида дохт. аммо ӯ намехандид. чеҳрааш турш, гӯё ҷуръаи зиёди сиркоро фурӯ бурда бошад. офарин, умед доштам ки аз бароям хушнуд мешавед, суханро оғоз дод Ҷенет. ба ҷои ин ба сарам оби сард рехта шуд. ҳозир гуфтӣ ки ба шавҳар мебароӣ, гӯё ба духтараш суханҳои гуфтаашро мефаҳмонда бошад, изҳор намуд Дэвид. падар, ман мефаҳмам ки мо каме саросима шудаем, лекин диру Скотт таклифи издивоҷ кард ва ман розӣ шудам. лекин барои чӣ? пурсид Элла. аз он тарзе ки Ҷенет ба ӯ нигоҳ дошт, Элла дарк намуд мебоист тамоман дигар суол медод. чунки ман ӯро дӯст медорам,
каме тарафгирона посух дод Ҷенет. ҷонакам, ман мехостам пурсам, чӣ лозим ин хел шитобкорӣ? шаҳр дод Элла. ту ҳомилаӣ? холаи Эстер болои курсӣ ҷунбида монд. ҳама дарк намуд, ки вай ба ҳайрат афтодааст. каме пас ӯ аз ҷайб ҳаби зидди турширо бароварда ба хоидани он даромад. эҳе, ман тағо мешавам ку? пиқ-пиқ хандид Айви. Элла аз дасти Ҷенет гирифта навозишкорона онро молиш дод. ту метавонӣ ҳамаашро ба мо бигӯӣ. охир ту ҳақиқатро медонӣ ку? чӣ коре нашавад, модар паҳлӯяд. хоҳиш модар, бас! барошуфта дасташро гирифта гуфт Ҷенет. ҳеҷ гуна ҳомиладорӣ нест. ту маро раҳгум месозӣ. ман танҳо мекӯшам ба ту ёрӣ расонам, оромона посух дод Элла, ҳарчанд ин кор барояш бо душворӣ даст медод. ёрӣ бо хафа кардани ман? аз афташ гумон мекунӣ, ки ману Скот танҳо бо як сабаб метавонем оиладор шавем? лекин ба сарат фикре наомад, ки ман бисёр мехоҳам, хеле бисёр мехоҳам ба ин ҷавон ба шавҳар бароям, чунки ман ӯро дӯст медорам. аллакай 8 моҳ аст, ки мо бо ҳам во мехӯрем. Элла натавонист аз киноя гуфтан худдорӣ намояд. ҳа, албатта, 8 моҳи пурра. ва акнун ту вайро мисли 5 панҷат медонӣ. ману падарат бошем 20 сол бо ҳам зистем, аммо ҳанӯз ҳам якдигарро пурра намедонем. 8 моҳ барои муносибатҳои ҷиддӣ он қадар муҳим нест. худованд ҳамагӣ дар 6 рӯз оламро бунёд кард. ба гап ҳамроҳ шуд Айви. лек нигоҳи сарди пайвандон ӯро маҷбур намуд хомӯширо авлодонад. шиддати афзояндаро ҳис намуда, Дэвид аз чеҳраи духтари калонияш нигоҳи бодиққати худро намеканд. ҷонакам, қавоқҳояшро гиронда гуфт ӯ. модар ҳамагӣ хозгӯяд, ки вохӯрдан як тарафи масъала, зистан дар оиладорӣ тамоман тарафи дигари масъала аст. лекин падар, ту чунин намеҳисобӣ, ки мо як умр танҳо вохӯрда монем? агар рӯи рост гӯям, оҳи чуқур кашида гуфт Элла, мо мехостем, ки ту беҳтараш ягон нафари дигарро ёбӣ. ҳоло ҳардуятон хеле ҷавонед, ки ба чунин муносибатҳои ҷиддӣ даст занед. медонӣ чиёча? ҳазинона пурсид Ҷенет, ки ба овози хушҳолонаи муқаррарии ӯ чандон мувофиқ набуд. ба фикрам ту дар бораи тарсу ваҳми худ гап мезанӣ. лекин вақте тамоман ҷавон ба шавҳар баромадию маро таваллуд кардӣ, ту ҳам дар ҳамон сину соле будӣ, ки имрӯз ман дорам. ин маънои онро надорад, ки ман хатои туро такрор намоям. Элла сурх шуда рафт. гӯё духтараш ба ӯ шапотие зада бошад. то ҳол ҳомиладории душвори худро, ки боиси тавлиди бармаҳал гардида буд, фаромӯш накардааст. пас он тифл аз вай чунон қувваю тавон талаб кард, ки танҳо баъди 6 сол Элла барои дубора ҳомиладоршавӣ ҷуръат пайдо кард. майдача, ҳангоме ки бо Скот вохӯрданро оғоз кардӣ, аз бароят хеле шод будем. эҳтиёткорона сухан оғоз кард Дэвид, ки мехост тарзи гуфторро тағйир диҳад. вай бачаи хуб аст, аммо кӣ медонад, ки пас аз чанд соли таҳсил ту чӣ гуна одам мешавӣ? ҳама чиз тағйир ёфтанаш мумкин. Ҷенет ба зур сар ҷунбонд. гӯё гуфтаҳои падаро чун маълумот ба инобат гирифтааст. ҳамаи ин барои он, ки Скот яҳудӣ нест. Дэвид гӯё ба суханони духтари худ бовар надошта бошад, ки чашмонашро боло бардошт. вай доимо бо дидгоҳи озодонаи худ фахр дошт. аз гуфторҳо дар боби ирқу нажод, динҳо, мансубияти ҷинсӣ ва амсоли он дурӣ меҷуст. лек Ҷенет худсар буд. ҷониби модар баргашта баён дошт. рост ба чашмони ман нигару бигӯй, ки агар Скот яҳудие бо номи Арон мебуд, ту ҳам норозигӣ медоштӣ? чӣ қадар ҳасрату истеҳзо дар гуфтори Ҷенет садо дод, ки Элла ҳатто тарсид, то биандешад дар дили духтараш чӣ рух медиҳад. ҷонакам, бо ту рӯи рост гап мезанам.
ҳарчанд ин бароям хеле душвор бошад ҳам, ба ман маълум ки чӣ қадар хуш аст ҷавон бошию дӯст дорӣ. бовар кун, инро ҳам медонам. лек ба шахси берун аз доираи худ ба шавҳар баромадан басо хавфнок аст. танҳо мо волидонат мехоҳем бовар кунем ки рафторат дуруст бошад. шумо мепиндоред ки чизе барои шумо дуруст бошад, пас барои ман ҳам дуруст аст? суол Элларо каме гаранг кард. вай чуқур нафас кашида бо даст пешонияшро молид, гӯё вайро дарди нимасра гирифта бошад. модар, ман ӯро дӯст медорам. ин барояд ягон аҳамият дорад ё не? ту калимаи муҳаббатро ҳанӯз фаромӯш накардаӣ? ҳамин ки скотро дида монам, дилам тезтар ба тапиш медарояд. бевай зиста наметавонам. ғайри ихтиёр Элла карда монд. ҳарчанд ба эҳсоси духтараш нияти хандидан надошт. бо сабабҳои барояш норавшан сахт асабӣ гардид. баҳсо бо Дженет пешҳам рух медод борҳо, аммо имрӯз Элла ҳис кард ки бо чизи ҷиддӣ, на ҳамеша оддие сар ба сар шудааст, чизе ки акнун барояш ношинос буд. модар, ту худат боре ҳам ошиқ шуда будӣ? пурсид Дженет, ки дар гуфтораш ишораи таҳқиромезе бар ало ҳис мегардид. биёмон, бас аст. болои абрҳо муаллақ истодан. ба замин баргард. Элла барои дарёфти сухани мувофиқ ҷониби Тереза дида дохт. ту аз ҳад зиёд хаёлпарастӣ, билохира дарёфт ӯ. хайр, ин чӣ бадӣ дорад? ранҷидаомез пурсид Дженет. дар асл хаёлпараст будан чӣ бадӣ дорад? фикрам бо духтараш розӣ шуд Элла. барои чӣ ин маро оташин созад? ба суолҳои дар майнааш пайдо шуда маҷоли посух ёфта натавониста, Элла ҳамоно гапи худро гузарондан мехост. гӯш кун, ҷонакам, ту дар кадом аср зиндагӣ дорӣ? дар сари майдае ки наврасат ҷо кун ки занон ба марди дӯстдоштаашон ба шавҳар намебароянд. вақте замон фаро мерасад, онҳо мардонеро интихоб мекунанд ки падари хуб ва рафиқи боэътимод дар ҳаёт хоҳанд буд. муҳаббат эҳсоси басо гуворост, лек меояду меравад. гуфторашро анҷом дода, Элла ҷониби шавҳараш тоб хӯрд, гӯё даруни об бошад. Дэвид панҷаҳояшро оҳиста ба ҳам часпонда ба занаш тавре нигарист ки то ҳол ӯро надида бошад. ман мефаҳмам инро барои чӣ мегӯӣ, гуфт Дженет. ту ба бахти ман, ҷавонии ман ҳасад дорӣ. мехоҳӣ аз ман кадбонои бадбахт созӣ. модар, мехоҳӣ ман ба ту монанд бошам? дар шиками Элла эҳсоси даҳшатноки вазнине пайдо гашт. наход ӯ кадбонои бадбахт бошад. ӯ чаяки миёнсол даруни қабқони оиладорӣ дастгир шуда, пас фарзандон ана ҳамин тавр ӯро қабул доранд. ҳамсар низ, дӯстону ҳамсояҳо чӣ? ногоҳ ҳис намуд ки ҳама ба ҳолаш раҳм доранд. ва ин эҳсос чунон тез буд ки Элла нафас гир гашт. ту дар назди модарат бояд узр пурсӣ, бо чеҳраи гирифта ҷониби духтараш баргашта изҳор намуд Дэвид. хайр майлаш, узр пурсидан лозим нест, маҳзунона изҳор дошт Элла. Дженет бо қираи чашм ҷониби модар нигоҳи истеҳзоомез партофта, пас он курсиро қафо кашид. сачоқи коғазинро болои миз партофта аз ошхона ба дар шуд. дарҳол аз паси ӯ арли ва айби хомӯшона, гӯё ба нишони ҳамраҳӣ ба паи калонӣ ё аз гуфтори калонсолон дилгир берун шуданд. холаи Эстер чизеро нофаҳмо баён ва охирин доруро хоидан дошт. Дэвид ва Элла ҳамона пушти миз нишаста шиддати рухдодаро ҳис мекарданд. Элла нороҳат шуд. вай ҳис намуд ки ин шиддат ба Дженет умуман тааллуқ надорад. чандаке ки камтар пеш Дэвид як сӯ гузошта буд, онро дубора ба даст гирифта
бо диққат аз назар мегузаронд. ман бояд хулоса кунам. нафареро шавҳар гирифтӣ ки дӯст намедоштӣ? оҳ, хоҳиш, ман тамоман инро дар назар надоштам. пас чиро дар назар доштӣ? нигоҳашро аз чангак наканда пурсид Дэвид. ба назарам чунин менамуд ки вақти ба шавҳар баромаданат маро дӯст медоштӣ. ман туро дӯст медоштам. он замон худро сари вақт дошта натавониста иброз дошт Элла. хайр, дӯст доштанро кай бас кардӣ? оромона пурсид Дэвид. Элла гӯё шавҳарашро бори аввал медида бошад, муттаҳайрона ба ӯ нигоҳ дошт. ман дӯст доштанро кай бас кардам? ин суолро ҳеҷ гоҳ ба худ надода будам. вай мехост посух диҳад, лекин наметавонист. суханони мувофиқро пайдо намекард. дар умқи ҷисм пай мебурд ки мебоист дар бораи ҳардуяшон нигарон мебуд, на дар бораи кӯдакон. ба ҷои ин вонамуд месозанд ки доимо ҳамааш хуб аст. ҳамин тавр зиндагиро ба маҷрои худ сар доданд. кӯҳнапарастии рӯзғор ғалаба хоҳад кард. Элла маҳзунии маъмулиро ки як ҷузъи табиаташ гардида буд, тавони боздошт надошт ва ба гирья даромад. Дэвид бо чеҳраи ғамгин рӯ гардонд. ҳарду медонистанд ки ӯ тоқати гирьяашро надорад. вай бошад дар ҳузури шавҳар гиристанро бад медид. хушбахтона занги телефон баланд гашту ҳардуро аз шаҳру баёни минбаъда раҳо кард. Дэвид гӯшаки телефонро бардошт. салом. ҳа, вай дар наздикиҳост. марҳамат, як лаҳза сабр кунед. Элла сай дошт худро ба даст гирад ва тарзе ба сухан даромад ки гӯё кайфияташ аълост. ҳа, ин ман. салом, мишел гап мезанад. узре ки дуятонро рӯзи истироҳат бесаранҷом дорам. овози зани ҷавон дар гӯшӣ садо дод. аммо дирӯз Стив аз ман хоҳиш намуд бо шумо дар алоқа шавам. ман бошам фаромӯш кардам. шумо дар болои дастхат аллакай корро оғоз намудед? ҳа, нафас роз кард Элла. танҳо акнун ваколатҳои хизматиашро ба ёд овард. вазифаи нахустинаш дар оҷонсии адабӣ хондани адиби номаълуми аврупоӣ маҳсуб меёфт. пас он навиштани ҳисоботи васеъ. ба вай расонед ки ташвиш накашад. ман аллакай ба хондан даромадам. дурӯғ гуфт Элла. ӯ ҳаргиз намехост супориши авваларо гирифта мишелро ноумед созад. хайр, бисёр хуб. асар ба шумо писанд афтод? Элла хомӯш монда фикрҳояшро саранҷом дошт. вай ба дастхат ҳанӯз даст нарасонда буд. танҳо медонист ки асар романи таърихӣ буда дар меҳвари он тимсоли шоири тасаввуф румӣ қарор дорад. тавре Элларо фаҳмонда буданд шоир Шекспири олами ислом маҳсуб меёбад. хайр, хеле тасаввуфӣ. ҳумкунон Элла мехост мавзӯъро бо шӯхӣ анҷом бахшад. аммо барои Мишел вақти шӯхӣ набуд. дуруст, бо овози гирифта гуфт Мишел. ба ман гӯш кунед. аз он вақти ҷудо шуда ки мо фикр доштем барои навиштани ҳисобот шояд бароятон бештар вақт лозим шуда монад. дуруст, бо овози гирифта гуфт Мишел. ба ман гӯш кунед. аз он вақти ҷудо шуда ки мо фикр доштем барои навиштани ҳисобот шояд он бароятон бештар вақт лозим шуда монад. дар гӯшӣ овозҳои нофаҳмо садо медод, дар ҳоле ки овози худи Мишел куҷои ғайб зад. Элла тасаввур дошт ки чӣ таври Мишел якбора чанд корро саранҷом месозад. почтаи электронии худро тафтиш намуда ҳисоботро дар бораи яке аз муаллифонаш мехонад. хӯроки нимрӯзиро бо хӯриш танаввулкунон нохунҳояшро пардоз мезанад. болои ин тариқи телефон гуфтугӯ дорад. шумо гӯш доред? лаҳзаи пас пурсид Мишел. ҳа, бисёр хуб. медонед чӣ?
инҷо мисли девонахона аст. ман меравам. танҳо дар хотир доред ки шумо 3 ҳафта вақт доред. ман дар хотир дорам, якбора гуфта монд Элла ва сай дошт аз оне ки ба назар мерасид ба худ бовар дошта бошад. ман дар вақташ иҷро мекунам. дар асл Элла ба он ки метавонад ба дастхат баҳои сазовор диҳад чандон бовар надошт. дар оғоз ӯ бетоқату худбовар буд. андеша дар он хусус ки аввалин шуда романи чоп нашудаи муаллифи ношиносро хонда нисбати тақдираш каме ҳам бошад нақше мегузорад, ӯро ба ҳаяҷон оварда буд. акнун барои асари чун суфиёна ки аз ҳаёташ хеле дур ва асри 13 дур вай чандон бовар надошт кореро саранҷом диҳад. мишел аз афташ нобоварии ӯро пай бурд. ягон чиз шуморо ноором мекунад? пурсид вай. посух нашуд ва ӯ боисрор гашт. шумо метавонед бо ман кушоду равшан гуфтугӯ кунед. боз каме хомӯш истода Элла қарор дод ба мишел ҳақиқатро гӯяд. фақат ҳамин ки ман чандон бовар надорам ба асари таърихӣ диққатамро ҷалб созам. румӣ ва амсоли он бароям писанд аст, аммо ин мавзӯъ тамоман ба ман ношинос менамояд. шояд ба ман ягон романи дигар медодед? медонед чӣ? ягон чизи оддитар. аҷаб муносибате ба кор, бо итоб гуфт мишел. фикр мекунед ки бо китобҳои бароятон шинос кор осон аст? ҳаргиз. шумо бо таҳрири дастхатҳои танҳо Массачусетӣ аз он хотир ки дар ин вилоят зист доред наметавонед умед бандед. ман инро дар назар надоштам, гуфта монд Элла ва дарҳол пай бурд ки ин ибораро имрӯз хеле зиёд истифода мебарад. вай ҷониби шавҳараш тоб хӯрда донистан хост ки ӯ ба ин диққат зоҳир дорад ё не. аммо аз чеҳраи Дэвид чизе ҳувайдо набуд. чун қоида мо китобҳоеро мехонем ки бо ҳаёти шахсии мо ҳеҷ рабте надорад. чунин аст кори мо. дар ин ҳафта ба дасти ман китоби адибаи эронӣ афтод ки пеш дар теҳрон фоҳишахона дошта маҷбур шудааст аз кишвар фирор намояд. пас ба вай гӯем ки дастхатро ба оҷонсии эронӣ фиристад? албатта не. худро гаранг ва гунаҳкор ҳискунон ғурунгид Элла. магар қувваи адабиёти ҳақиқӣ дар он нест ки қитъаи одамонро муттаҳид созад? бале, шумо ҳақед. медонед, он чӣ ки ба шумо гуфтам фаромӯш созед. ҳисоботи ман болои мизи шумо дар моҳлати гуфташуда мехобад. иброз намуд Элла. барои он ки ба мишел имкон дод бо вай чун мурғобии нодон муносибат намояд, ӯро чашми дидан надошт. худро бошад барои он ки ба вай имкон чунин имконият муҳайё намуд. бисёр хуб, ана ҳамин тавр идома диҳед, хушнудона хулоса намуд мишел. маро нодуруст нафаҳмед, лек фикр мекунам даҳон нафарро ки ҷои шуморо мехоҳанд соҳиб шаванд фаромӯш насозед. дар воқеъ аксари онҳо аз шумо 2 маротиба ҷавонтаранд. ба фикрам ин далели хубест. вақти Элла гӯширо гузошт, пай бурд ки Дэвид ӯро бо диққат назора дорад. аз афташ интизор буд ки баёни муносибатҳояшонро аз ҷои қатъ ёфта идома хоҳанд дод. баъдтар наздики шом Элла дар пештоқи хона дар алвончкурсии дӯстдоштаи худ нишаста ба ғуруби сурху норанҷии хуршед дар Нортгемптон назора дошт. осмон гӯё тамоман наздик ва даст ба он расондан саҳл менамуд. андешаҳои Элла ба худ маҷрои маъмулӣ мегирифт. орли дуруст таом намехӯрад. баҳои айви чандон хуб нест. спирит тамоман беҳол мегардад. ҷенет побанди нақшаҳои хонадоршавӣ. Дэвид саргарми ишқбозиҳои пинҳонии хеш, набудани муҳаббат. тамоми носозиҳои маъмулии оилавиро Элла фикран ба қуттиҳои алоҳида гузошта ба таври эътимодбахш то рӯзҳои нек пӯшида монд. пас он дастхатро аз лифофа берун оварда болои каф нигоҳ дошт. гӯё вазнашро месанҷида бошад. номи романро муаллиф болои лифофа бо ранги бунавш нигошта буд. куфри ширин. дар оҷонсӣ ба Элла гуфтанд ки дар бораи муаллиф А.З. Захара ки дар Ҳолланд зист дошт
کسی چیزی نمیداند. دستخط با آژانسی از آمستردام فرستاده شده. بالای لفافه رسم پچتوی وجود داشت. تمامی بالای لفافه با عکس‌های لاله با رنگ‌های سرخ و گلابی آرایفته بود. در طرف دیگری لفافه با خط بس و زیبا نوشته شده است: جناب بانوی محترم، درود به شما از آمستردام. قصه‌ای که به شما ارسال دارم در کنیا واقع در آسیای خرد صورت گرفته است. لیکن من باور دارم آن برای تمام کشورها، فرهنگ و عصرها بسا مهم است. امید دارم که شما وقت یافته کفر شیرین، اثر تاریخی و تصوفی رو درباره رشته‌های ناگسستنی بسا عجیب بین رومی، شاعری بزرگ دوران خویش و پیشوای معظم عالم معنوی اسلام با درویش شمس تبریزی که تمام روزگارش غیر عادی و پر از ماجراهاست میخوانید. بگذار محبت دائما با شما باشد و شما پیوسته در احاطه محبت باشید. از زخرا. الا درک نمود که محض همین خدشه حس کنجکاوی آژانسی ادبی رو بیدار نموده است. لیک استیو وقت نداشت که دستخط مؤلف هوسکار رو خوانده براید. پس آن رو با معاون خویش میشل سپرد. وی باشد در نوبت خود با یاردمچی نوش. همین طور کفر شیرین به دست الا افتاد. الا هیچ درک نمیکرد که این کتاب نه تنها کار اولینی او بلکه حیاتش را تگرو می سازد. دستخط زخره تقدیر او را دیگرگون می نماید. الا صحیفه اول را کشود. معلومات را در باره مؤلف خوانده برآمد. هنگام از زخره گرد عالم سیر و گشت نمی کند. وی در آمستردام در احاطه کتاب ها، گربه و سنگپشت ها زیست دارد. کفر شیرین نخستین اثر زخره و شاید کتاب آخرینی اوست. وی نیت ادبی کسبی شدن ندارد و این کتاب را محض به خاطر احترام و محبت نسبت حکیم بزرگ، شاعر و اهل تصوف رومی و خورشید او شمس تبریزی نوشته است. نگاهش کمی پایان افتاد و چیزی را خواند که به طور حیرت آور برایش شناس نمود. به خلاف اندیشه های اکثر، محبت نه تنها احساسی گواراست که ناگاه می آید و تیز می رود. خوانده‌اش تا حد نسبت آن گفته هایش هنگام صبحانه به دختر کلانی گفته‌اش خلاف داشت که از حیرت الا حتی دهان باز کرد. لحظه کرخ شد. پس آن از اندیشه عجیب تصوفی لرزیده ماند. کدام نیروی یا این که مؤلف بار کرده کسی نباشد او را نظاره دارد. شاید وی کتابش را نوشته پیشکی می دونست که اولین خواننده‌اش می شود. اینه که رمان را می نوشت محض او را در نظر داشت. با کدام سبب نامعلوم الا خواطر شده وجودش را هیجان فرا گرفت. از روی بسیار نشاندادها عصر 21 از عصر 13 کم فرقیت دارد. هر دو در تاریخ با فرقیت دینی بی‌مثل، هم دیگر نافهمی بین فرهنگ ها، احساس عمومی بی‌حمایتی و ترس نزد عالم دیگر ذکر خواهند شد. در چنین ایام محبت از هر وقت دیده بیشتر به آدمان لازم است. ناگاه شدت سخت و سرد شمال به پیشایوان برگهای کنده را پرتافت. آفتاب پس افق رفته اطراف دلگیر و بیرنگ گردید. محبت ماهیت و مقصد زندگی است. طور رومی ما را آگاه می سازد. همگان را، حتی افرادی را که از آن پرهیز می دارند تسخیر می سازد. حتی نفری را که کلمه خیال پرست برایشان معنای منفی دارد. الا به حیرت افتاد. گویا چنین خوانده باشد: دیر یا زود محبت همگان را تسخیر می سازد. حتی کدبانوی میان سال
аз Нортгемптон бо исми Элла Рубинштейнро. ҳисси ботинӣ ба ӯ мегуфт. дастхатро як су гузошта ба Мишел занг зада гӯяд ки дар хусуси ин роман чизе наменависад. аммо баръакс, Элла чуқур нафас гирифта саҳифаро варақгардон ва хонданро идома бахшид.